Салом. Як бор дигар ассалому алайкум ба онҳое ки алон моро аз ҳар гӯшаву канор ҳамроҳӣ карда истодед ва онҳое ки пайваста аз пайи солимиву саломатиятон ҳастед. Мо бо таманнои он ки шумо ҳамеша солим бошед, бардам бошед ва ягон маротиба ба беморӣ гирифтор нашавед, ҳамин барномаро алон манзури шумо номида истодем. Боядам қайд кунам ки ҳоло мо қарор дорем дар ошхонаи махсуси солимгардонии ЗОШ. алон дар паҳлӯи ман яке аз мутахассисон ва яке аз он нафароне ки воқеан барои солимии ҷомеа пайваста талош меварзанд қарор доранд. Ба ислои рӯси гӯем диетолог, нутрициолог Зебунисо Солиева. Ассалому алайкум. Салом алейкум Маҳмудхон, раҳмат ба ин муаррифии қуюқи гарм. Саломат бошед шумо арзанда. Ман хурсанд ки бозам дида ба дидори ҳам расидем ва хурсанд ки бозам ҳамроҳ қарор дорем дар ошхонаи воқеан олиҷаноби маркази солимгардонии ЗОШ. Раҳмат. Имрӯз ҳамроҳи шумо умед баром мебарам ки бозам метавонем ки барои солимии бинандагони азизамон боз як нави таомро, боз як нави хӯрданеро омода кунем. Да. Маҳмудхон, шумо фикр кунед, тасаввур кунед ки якта одам ҳаст, 10 сол тухм, маҳсулотҳои ширӣ, орди гандум, орди сиёҳ, шакар, намак, тамоман хӯрдагиш не. ҳолаташ чӣ гуна бошад? Барои ман масалан тасаввур кардан воқеан вақте ки аз ман мепурсанд ки чӣ хел ин шумо намехӯред гӯшт, тухм, нон вай ғизоҳо намерасад ку мегӯянд. Суни ман мегӯям ки хай бенед манба нигоҳ кунед. Аз ман хулоса бароред. Аз ман хулоса бароред ки 10 сол эсин ман маҳсулотҳои гӯшт қарибки хай ман намегӯям ки тамоман ягонаш кун. Хай як сол ба мумкин як палах маҳими, ду палах маҳӣ хӯрдаги бошам. Як маҳам дорим ам фоидаш калон. Яъне ки як моҳ парҳез кунем ҳам фоидабахш аст. Фоидабахш аст. Агар ман чанд миқдор парҳез кардан мумкин? Чанд муддат? Хоҳед як маҳ, хоҳед то чӣ мегӯяд? Умра. То охири умр. То охири умр метавонед доштан. оё ҳастанд дар шароити имрӯза масалан инсоне ки як умр парҳез мекунанд? ин парҳез гуфтан мумкин неё. Ин як намуди тарзи хӯроке ки тамоман шифобахш аст ва ягон касалово намебиёрад агар одам қоидаҳоша, нозукиҳоша донад. Албатта хай мана агар хоҳед ки фаҳмед одаме ки 10 сол тухм нахӯрдааст, шир нахӯрдааст, маҳсулотҳои ширӣ, гӯшт нахӯрдааст, мехоҳед дидан ҳамин одама? Албатта. мана манба нигоҳ кунед. шумо 10 сол инҷонед на тухм истеъмол кардед, на маҳсулотҳое ки вобаста аз орд бошанд, гӯшт. 10 сол. 10 сол. Мабодо масалан барои бинандаҳои мо ҳам шавқоварди масалан маззаи ҳамин нави маҳсулотҳоро шумо ёд кардед ё не? Не, сарашанда албатта душвор буд. Душвор буд. Хай мехӯрдам баъзе мехӯрдам. Ман ҳамин хел фаҳмидам ки барои бадани ман, барои организми ман ҳамун маҳсулотҳо намефорад. Дарди сар ба мебиёрад, қавзият ба мебиёрад, чӣ мегӯяд, лоғар мешавам, активный не, ман ба маъқул не ҳамин ҳолат. Фаъолиятон суст мешавад, дуруст? Суст мешавад. Ва пагрӯз мехезам, афтам кимчи хел дигар, маъқул нехӯрдам, ба пӯст, чӣ мегӯяд, сифати пӯст дигар мешавад. ҳатто настроение, таби ҳамин дилам баам таъсир мекунад. ҳамон вақте ки ман ҳамин чизҳои табиӣ мехӯрам, ғизоҳои аз растанӣ шуда мехӯрам, ман худамро беҳтар ҳис мекунам. ва ҳозир танҳо не ман, дар Европа, дар Амрико ҳамин одамҳое ки танҳо растанӣ ва гузаштагӣ бисёршо достиянд ва гуфтостиянд ки ҳамин одамизод ба хӯрокҳои аз растанӣ шуда бисёртар мефорад. Хай мана хуҷандиҳо ман мегӯям хай майлаш 100% растанӣ ва нагузоритон ақаллан 50% агар хӯрок аз растанӣ шавад, бисёри касалҳо дур мешавад. ҳамон ба ҳамин хай мана бенед Маҳмудхон, баъзеҳо мегӯянд ки намерасад, мо бояд гӯшт хӯрем, мо бояд сафедӣ гирем, белок гирем. Хай мана бенед, мӯҳом
они худама. А. Ман боз аз наздик дидем, шумо ба ман бовар кунед. Нохно аз они худ. Аз они худатон. Хай наметонам ҳама чи аз они худ. Ягон хел ба фикрам норасогӣ нест. Норасогӣ нест. Хай ман аллакай оча мебошам. Биби мебошам. Ду невара дорам. Хай бо чӣ гӯям? биби ду дараҷа, яъне ки ду дараҷа ду маротиба ба унвони бибигӣ муяссар гарда. Ман боядам гӯям ки ҳоло аксар бинандаҳои мо бовар намекунанд находам ин нафар биби бошанд ки масалан ба дараҷаи максималӣ гӯем шояд ба шумо 35 раҳмат 30 медиҳанд. раҳмат ба дараҷаи максималӣ гуфта ҳисобам. раҳмат беҳтарин бинандаҳои азиз, агар хоҳед ки шумо ҳам ҳамеша солим бошед, ҷавон бошед ва чусту чолок бошед, пас ҳатман ба истеъмоли хӯрокатон аҳамияти ҷиддӣ диҳед. Хуб, алон мо чӣ омода мекунем? мо чӣ омода мекунем? бисёри занҳое ки ҳамин тарзи хӯрокро мегузаранд вақтинча барои харобшавӣ, барои солим гардонӣ, ман мепурсам, шумо чӣ ба өч? Агар шумо ширинӣ нағз бенитон, марҳамат, мо ширинӣ дорем, мо метавонем аз чизҳои табиӣ ширинӣ тайёр кунем ки қанда намебурад, вазни изофагӣ намедиҳад. 1 грамм шакараш нест, 1 грамм маргарин ё вай нест. Чӣ мегӯяд? Орд нест. Да. Баъзеҳо печёне нағз мебинанд. Печёне мо ҳамин хел печёне тайёр мекунем ки аз ҳамин расми печёнеам ба лаззаттар. Ман ҳаминро шумо ҳамина чӣ мегӯяд исбот мекунам. Маинахон повари мо ин рецепта мана пешниҳод кардагӣ беҳад ҳама ва маъқул. Барои ин мова дар кор каду, як палах каду мана тайёр кардагӣ. Мо ина тёркаи майдава майда мекунем. Аз хурдашва мана тёрка мекунем, майда мекунем. Мана уже алкай мова тайёр карда мондагӣ. Ва мана мин як апелсин дар кор мешавад мова. Ина мо цедраша тёрки коломба мекунем. Яъне пӯсташро. Пӯсташро мана мехел метарошим, фақат пӯсташ мова дар кор. Ин ҳам бӯи аҷоиб метиҳад. Да, кекси мова ва кекси апелсинови аслаш номаш. Мана мехел тоза мекунем. Цедра мегӯяд. Пӯсти афлисун цедра мо якта апелсина цедраша мегирем. Мана тайёр карда шудагӣ. Да? Акнун мова бо дар кор мешавад. Боз чӣ? Орди беглютен. Орди беглютен мо метавонем тайёр кардан аз мана мехел зелёный гречка. Гречкаи кабуд мегӯянд. Гречкае ки назирбондагӣ. Дар ҳамин супермаркетҳои шаҳри мо ҳамаш зирбондагӣ. Рангаш чӣ мегӯяд? Коричневый. Ҷигарранг. Ва ин танҳо гречкае ки зирбондагӣ не табиӣ, ина ҳам ту тайёр кунем, ҳам уже ин месабзад. Зинда мебошад, да? Гречкаи зинда кабуд мова дар кор мешавад. Ва мана мехел овсянка беглютен. Овсянкаи расмие ки мағозаҳо мефурӯшанд, вай глютен дорад, вай вазни изофагӣ метиҳад ва қанда мебурорад, вай мова намешавад. Мо бояд беглютен ёвем. Хай ҷудоям агар наёвем, хай гречки овсянки расмиям истифода бурдан мумкин. Так, мана мина мо гифта кофемолкава орд мекунем. Мана ми орд ҳаҷмаш 220 грамм истифода мебарем. Нимаш аз гречка, нимаш аз овсянка. Ё метавонем истифода бурдан аз универсальный безглютеновый орд. Баъзе фурӯхта мешавад. Мо мегирем мана меқадар об, 100 мл об. Дарунаш ба меанзим пӯсти афлисун цедра ва ними афлисунро ҳамроҳ мекунем. Цедрая пӯсти афлисуна майда кардем бо ҳамроҳи худи афлисун ва об 100 мл об. Мо меанзим як 200 грамм каду.
ва инам баъде ки кадуро ҳамроҳ кардем пас аз он боз чӣ илова мекунем? яксар манами маҳсулотои хуб мана асал, сода ва корица ва 100 мл равғани зайтун. зайтун мебарем, лекин дар он омега 6 бисёр ва омега 6 барои саломатӣ на он қадар фоиданок агар мо бо омега 3 муқоиса кунем. Омега 3 мо бисёртар дар кор. ҳамон ба рӯғани зайтун агар ягон фишорбаландӣ бошад ё муаммои қанд, дигар масало муаммои рагои хун, албатта мо бояд истифода барем аз рӯғани зайтун. дар охир орди беглютени моро ҳамроҳ мекунем ва метонем маиз андохтан. маиз ҳам илова кунем? маиз, 4 мағз, бисёр нағз мешавад, таъми аҷоиб метиҳад. хуб мо мавизро ҳам ҳамроҳ кардем. ҳамаша ҳамроҳ кардем ва мо ҳоло илтимос мекунем майнахона. хуб мо ва формаи метиҳам ҳозир тайёр карда. ана отлично, манами формаро тайёр. ҳамин қоғозро истифода бурем, осон мешавад, намечаспад. намин формаро андохта ба тафдон мемоем. баъд температура 180 градус тақрибан 30-35 минута тайёр мешавад. интизор мешавем. мана бинандагони азизу арҷманд ниҳоятан кекси мо омода гардид. маҳмудхон беша фаҳмидостидми чӣ хизр? воқеан бӯи ғайриоддӣ дорад. афлесун. афлесун. ана тайёр. ман мехоҳам ки имрӯз шумо исбот кунам чӣ хел ин чизи болаззат ҳаст. медонед бӯи ин маҳсулот аллакай тамоми ошхонаро фаро гирифт. ба фикрам маҳмудхон шумо ин бо ин кекс ягон умратон бихӯедагитони ин бо ин шояд баъди истеъмоли ин навъи таом ман бо боварӣ гуфта метавонам ки оё ман токунун ҳамин маззаро чашида будам ё ин ки не. гурӯҳи наворбардорон ҳам ба назар мегирем. мана чашам гӯям чӣ хел болаззат менеме. хуб дутоаш ба наворбардорони мо ҳамин тавр? ҳамин тавр. хуб бошад ман аввалан ба он хотире ки онҳоро эҳтиром мекунем. шумо бениҳоят аҷоиб де маҳмудхон. ман ҳамеша ғамхори наворбардорон ба он хотире ки агар онҳо набошанд ҳамин барномаи моро бинандаҳои мо наметавонанд ки тамошо кунанд. заҳматашон калон аст. кани маҳмудхон гиред чӣ гӯед? чӣ маззаву лазза дорад? не ростӣ токунун ман ин маззаро масалан эҳсос накарда будам ё начашида будам. воқеан маззаи ғайриоддӣ дорад. ба ҷуз гӯем ошхонаи масалан зош аз дигар минтақаҳо харидорӣ кардани ин кекс ғайриимкон аст. ғайриимкон аст. ин кекс вазни софагӣ наметиҳад, қанда намеброрад, хуна тоза мекунад. чӣ хел ғизоҳои табиӣ дорад? ҳам афлесун, ҳам орди гречка, орди овсянка беглютен, асал, майвис. манамин чизо ҳамаш ғизоҳои табиӣ, ғизоҳои тоза мебошад. ягон хел
консервант, ягон хел краситель, ягон хел маргарин дар омадагиш не дарунаш ба. Рӯғани зайтун. Шумо метавонед такон тасаввур кунед ки чӣ хел вай фоиданок мебошад. шумо давомаш бигӯед. Барои он барои он ба фикрам Маҳмудхон хуб ҳамин сокинони шаҳри Хуҷанд одамои хушбахт мебошанд. Хушбахттарин барои он ки ҳамин хел қаҳвахона доранд, биён истифода баранд, чашанд ва фоида гиранд барои саломати худ. хуб албатта шӯхӣ бинандагони азизу арҷуманд, ҳар як маҳсулотое ки дар ошхонаи саломатии зоҷ омода мегарданд воқеан ҳам барои солимии шумо фоидабахш ҳастанд. пас мо тавсия медиҳем ки ҳатман шумо ҳаёти солимро интихоб кунед. Албатта Маҳмудхон, раҳмат шумо ва барои шумо ҳам раҳмат. воқеан ҳам мо аз маззаҳои ғайриоддӣ имрӯз баҳраманд гардидем ва албатта ҳамин гуна барномаҳои мо албатта поён намеёбанд. ҳоло шумораи зиёдашон дар пеш аст. аз ин хотирам моро ҳамроҳӣ намоед. аз номи ҳар кадоми шумо ман албатта сипоси бепоён мегӯям ба Земунисо Солиева. раҳмат. раҳмати калом.